равшан бо истиқлол душман нест. дар худи варзишгоҳи клуб инқадар мухлис ами гимна фақат шабнами сурая бихӯрам. дар бозиҳо бисёртар дашно медиҳед. мухлисои клуб бойдудан ронақ намебинанд. агар чемпион наношем ҷои дуюма мегирем. чаро якбора Рустамофо аз ҳамин равшан нопадид шуданд? бурдан дар кор ғолиб ягон бозингара буфшим даромад шавад. мардуми клуб шаҳр ҳамеша мардуми меҳмоннавоз ҳаст. дуруд бинандаҳои азиз, дуруд мухлисони ҳамешагии футбол, дуруд онҳое ки барномаи парилайфро дар шабакаи YouTube ҳамеша пайгир мешаванд. ин нашри навбатии барномаи мо аст ва фикр мекунам хеле ҷолиб мешавад, чунки мо ҳам ин суҳбатро дер боз интизор будем ва бовар дорем ки ба суолҳои худ посухи мушаххас мегирем. имрӯз дар меҳмонии барномаи парилайф қарор доранд директори бошгоҳи футболи равшани клуб Ғайраталӣ Мираҳмедов. салому алайкум, хуш омадед ба барнома ва ташаккур ки даъвати моро пазируфтед ва чанд тамошобинони мо ҳам дар шабакаҳои иҷтимоӣ суолҳои худро пешниҳод карданд, махсусан ба шумо, ва ҳатман дар ҷони барнома медиҳем. хуб, суоли нахустин ин аст ки баъд аз бозии дастаҳои равшану истиқлол ки аввалин бор ҳам дар варзишгоҳи клуб баъд аз соати 18-19 баргузор шуд бо нурафканҳои замонавӣ, чӣ эҳсосот доред шумо? хуб, аввалу салому алайкум мухлисое ки моро тамошо мекунанд, мухлисои футбол, мухлисои футболи тоҷик. хуб, чӣ бигем, ҳар чизе ки бигем мо камай, барое ки ҳама дид, ҳама мақсад мо ба иззати нафс ҳеҷ кас намерасем. ولی مردم خیلی مخلص وقت می نویسونن که خیلی کات فدراسیا کات ایش کات نه ما با فدراسیای فوتبال با لیگ فوتبال ما کار نداریم گپ سری دپارتمنتی دوارو میروه بله برای چی؟ برای که چندی پیش شما خودتان درک داشته بودین نو امی جلسه شده بود بله برای امی نفهمیو بله همه گپا را زب میفتن دیگه نمیشه ای قواعد سفید سر میکنیم بله خیلی گفتن گذشته استقلال قدیم که بازی چخیل بالیچکا و چخیل مخلصو ما بودن چخیل بازی خوب بود ما باری اول در هیستوری همین کلوب بله هم تابلو زدیم هم نورافکان زدیم هم چی زدیم تابلو و نورافکان زدیم مقصد دیگه که قدامت خرساندی واقعا هم فضای ورزشگاه کلوب مانند بود با یک بازی‌های سطحی خیلی خوب. بسیاری‌ها پرسان شدند که چگونه در خود ورزشگاه کلوب اینقدر مخلص. من گفتم اگر ورزشگاه کلوب دو آشیانه میشد و 30,000 40,000 جای نشست می داشت حتما با مخلصان پر میشد. احسن باید گفت با مخلصان. اما شما گفتید مثلا سوال‌های شما بیشتر با دپارتمنت داوران شاید در دپارتمنت و در داور باشد یا چی نظر دارید شما؟ شاید اگه ما چی گفتنیم اگه باری اول نیست برای اینقدر ما چندین دفعه در رسانه هم گفتیم در چیزا هم گفتیم که مثال خیلی بحث است دیگه بله یا کی بیا روشن برهمته یا کی بیا خیلی سوز داوری کنن برای که در بازی که روشن با استقلال میشه همه وقت بازی پرینسیپیالی همه وقت بازی خوب میشه چی در میدانی کلوب چی در میدانی استقلال برای روشن با استقلال دشمن نیست هیچ وقت یک رقیب در میدان تا 90 دقیقه یک رقیب در 90 دقیقه پروسه آدم وقتی که داور تعیین میکنی باید یک داوری با مانند گلمراد با مانند سعید جان سعید با مانند نصرالله یک دیمش که بازی حل کننده دروار روان کردن در دختره اولو که سری مو دامی فوتبال ریخ کال شده نه که ما اولی فوتبال اولی نفهمدی سیان دخترها در روز ده یک جو میفهمم فوتبال ها واردن روی میکنن و حتی در بازی که همه قدر آورای بلند دارد. خب ببینید با فکر شما سبب چی بود که مثلا داوران رفری فیفا در این بازی گذاشته نشدن که سطح خیلی بلند دارن؟ ما نمیدونم سببش در چی هست نیست اما قشنگ میدونم که داور خطا هم بگیم کرد دیگه نمیدونیم جورتا کرد خطا کرد دیگه خودش میدونه دیگه برای که وقتی که جریمه 11 وقتی که سویستو کنه میکشه بازیگر 108 بازیگر حرکت میکنه میره در داخل جریمه 11 متر میزنن از اول 11 ایشون میده بو میگیره علیش میکنن میشه
агар зарбаи 11 метра таъин намекарду, яъне дасташро нишон намедоду, зарбаи ҷаримавӣ мегуфт, шумо дар ҳамон лаҳза чӣ эҳсосот? чӣ мегуфт? Зарбаи ҷаримавӣ мегуфт. Агар пеналти таъин, аввал дасташро ба ҷои пеналти таъин кард ва агар пеналти таъин намекарду, мегуфт ки зарбаи ҷаримавӣ берун аз ҷаримагоҳ. хай дар он ҷо якумда ҳичи нашуда буд. Бале. ҳичи нашуда буд. Агар қабл аз ҳамин дар маркази майдон ки як қоида вайронкунӣ мешид майлаш медидан, Бале. вара медидан, мефтем гап нест. Пешаки шидагиай. бале, яъне пешакӣ ба назари шумо қоида вайронкунӣ буд? Пешаки шидагиай свисо кашид ҳаст, мегуфт, мисол вара мо дидем, қоида вайрон шидагиай ҳич не, не ки дар уҷа ҳичи набуд. Бале. уҷа ҳичи набуд. Бозингари ҷавони мо 16 сола Бале. Муҳаммад Мирамад, ман чӣ ба шумо Фарзанди шумо аст? да 90 дақиқа фарзанди барои ки ман фаҳмидам ки оз ман худам шояд ҳозир мухлисо савол мекунанд, шояд Ғайраталӣ Мираҳмедов барои фарзандаш гуфта мумкин ҳамин қадар даъво дорад, не? ман худам ҳамчун мураббӣ, ҳамчун мутахассиси соҳа ман ҳамира я эҳсос кардам ки оз ман медорам ягон результати шуда барои ки бозингари нағз аст, бозингари шумо даровардед? ман худам гуфтам, шумо ман гуфтам, агар ҳарчи чи ҳам боша ман мураббиро илтимос кардам ки 5 дақиқа бидорор результат мекунам. барои ҳамин чӣ хеле ки шумо худам додед даромад результат, агар намезадаш гол мезад, 100% гол мезад. бале. хуб, бубинед, акнун аз ин мавзӯъ каме дуртар ҳам меравем. Равшан назар ба соли гузашта мегӯянд андаке аз рӯи натиҷаҳо, аз рӯи бозиаш заифтар аст. шумо ба ин чиз ман фикр розӣ шуда метавонед? ман розӣ намешавам. чӣ барои фикр мекунам ки шумо чӣ хеле худтон шоҳидем, дар ҳама чиз шоҳид ҳастед. ҳамин бозие ки мешавад, ҳар бозӣ чанд туре кишид, бо дастаи Эсхата, бо Хуҷанд, бо хайна Истиқлол, бо дига 4-5-6 бозӣ шид ки ҳамин чиз мода чӣ шид, монеъ шид. кори доваро худтон аз медонед. вақте ки гол нашида буд, Эсхата ҳичи дида намешид, гуфтанд ки гол. бози Хуҷанд, бози Эсхата. бале, бози Хуҷанд зарбаи пеналти таъин кардан дар дақиқаи охир. дар дақиқаи охир пеналти таъин кардан. бози Эсхата вақте ки бозингари моро мекашдан, айдас Самуила ғартондан, довар гуфт 11 метра, бо омад алиш кард, гуфт не. хай барои ҳамин мо ҳамаи бозие ки мо мусовӣ кардем, тим мо бигем як ҳамбудии асосиш ҳамин мобайнай. мобайн ҳамлагар тамом ҳамин ду ҷо назар бо ба солҳои гузашта пешмон хубтар ман аст. ба хотири он ин саволро додам ки соли гузашта 3 бор Равшан Истиқлолро мағлуб кард. хай ки футбола ичи гуфта намешавад, 3 бор мақсад мешавад. хеле ба ҳар сурат як ҷом ҳам гирифт, масалан Равшан. ҷом гирифт, бозӣ ҳам буд наш, доли як круги дига мондагие мо албатта мо ҷо мегирем, мо ваъда кардагем ки агар чемпион nanошем ҷои дуюма мегирем, барои ҳамин мо кӯшиш мекунем. хуб, шумо гуфтед ки мушкили хати миёнаи дастаи Равшан ва хати ҳамла. чаро он бозингароне ки соли гузашта буданд дар ҳамин мавқеъ хуб бозӣ мекарданд, шумо ҷавоб додед, яъне бо онҳо шартномаро тамдид накардед? рост, агар соли ояндаро бигирем, дар маркази майдон бозингарои хубам доштем, ҳамлагари хубам доштем ва дар охир чӣ хел бигӯм, ин чизое ки клубда мешавад, ҳар кас намедонада. мақсад аммо моро чӣ хел бигем, сирҳои дуни клуб, мақсад бисёр хатогиҳое ки мекарданд, мо ҳамвора штраф мекардем, ҷарима мекардем. мақсади гап онҳо норозӣ буданд. масалан чӣ хатогиҳо гуфта метавонед? бисёр хатогиҳое буданд ки хай бозӣ намекарданд. мақсад мо ҷои пӯшидаш нест, дар ҳамаи дунё ҳаст командое аст ки як мо маош намегиранд, маош намегиранд, 2 моҳ намегиранд, баъд не ки мегиранд. мақсад ҳамин чизо вақте ки бозингар меояд дар тим, ҳама вақт қатима контракт мекуна, ҳамаи гапонро мезанем, ҳамаи гапонро задем, маҳкам кардем контракта, тамом. ба ман фарқ надорад ки ту ба 1000 сомон рӯста мебарӣ, ту ба 10,000 сомон рӯста мебарӣ, ту хеле қатима ҳамин договорро кадӣ. баъд дар охир вақте ки бозӣ мекунад дар Равшан, ҳама бозӣ мекунад. дар байни ин қавм мухлис ҳама футболист, агар мо як чӯра биёрем бонем, футболист мешавад дар клуб. барои ҳамин вақте ки бозингар мешавад, гол мезанад, чӣ мешавад, шарт шароитош бо дига мешавад. баъд меояд дар охир
мара маошма зиёд ка як чизое мега ки ин чизо киҳо буданд ҳамин гуна бозингароне ки яъне ультиматум ҷозеф акамади буд мавенга бозингаре ки дар вахш бозӣ мекунад бозингаре ки дар майдон номри 6 бозӣ мекард айдан окран айдан окра буд бозингари дигариш буд агар ин бозингарои хуб буданд бозингарои маҳаллӣ чӣ аз худамон бозингарои маҳаллӣ ҳам мекунам бо мефаҳмам бо каме мегӯ бо мефаҳманд мақсад мегӯи ки хай ҳама хелас мефаҳмам бале хуб агар махфӣ набошад ҳадди ақал маоши миёнаи бозингарони равшан чӣ қадар аст агар махфӣ набошад махфӣ ҳаст бори якум бора ҳамин ягум директоро гуфтаг нестаи ман мегӯм пеша ӯ як чиз аввал ман мегӯм ки вақте ки солҳое ки мо бозӣ мекардем агар шумо дар ёд надорен одамое ки калбасол ҳастанд дар ёд доранд бозие ки мо мекардем ман худам тоқа мақсад бозиёро ҳал мекардам ман хеле чизо ки дар клуб ҳама вақт гол мезанам ё пас аз клуб хол гирифтан қиин буд мо 30 сомон мегирифтем 30 сомон барои як моҳа маоши мо 30 сомон буд ин кадом сол буд соли 2000 2001 2002 мо 30 сомон олиг мегирифтем ба ҳар сурат 30 сомон ба маблағи калон буд не да 20 сомон маблағи калон буд дар клуб мегирифтем ҳамон солҳо барое ки он вақто сарпараст надоштем 30 сомон мегирифтем мисол ҳама хел ҳолат буд не ки мо бозӣ мекардем қар намекардем ана ки ма бо якум директори ки мегӯм ки маоши як моҳаи футболисти равшан аз пешаш ай 25 то 30 ҳазор сомонӣ ҳозӣ ки ма фикр мекунам ки дар истиқлол тоҷикое ки истиқлол дар бозӣ мекарданд хеле сум намегиранд ҳозир 25 ҳазор сомон ҳозир 25 ҳазор сомон агар махфӣ набошад не акуш махфӣ ай барои чӣ махфӣ аз ҳама да ками ноз ман мегӯм ки дар директори клуб мегирад дар равшан шумо 5000 сомонӣ инам вақтам 5000 сомонӣ рушод баъд даромади шумо аз куҷо аст даромади мумкин ягон даромадҳои дигар доред не ма то ин қавақ хай кор мекардам бо баъзе бизнесҳо ҳам дорем ки хидмат мекунем аз клуб ягон даромад нест аз шумо аз клуб чӣ даромад аст ягон бозингара буфшем даромад шавад нафурӯшем чӣ даромад дуруст ҳамон маблағе ки гуфтед аз 25 то 30 ҳазор бозингари маҳаллӣ аст ё ки легионер ҳам бозингари маҳаллӣ мегирад ҳам бозингари легионер мегирад чаро баъд намешавад бозингарои хуби тими миллиро ҷалб кунед ин қадар маоши нағз албатта шумо худ бо вуҷуд медонед ки мо дар моҳи январ рушод дар шабакаи варзиш гап зада будем гуфтадем ки дайри равшан ба ҳама кушодааст биёед марҳамат не ки бозингар боша мои хеле леки шумо директори клуб шумо бояд масалан бо бозингар ҳамон мегӯем ки як пеш аз равзанаи трансферӣ яъне дар тамос шавед ӯро даъват кунед шарту шароитро мо дар тамос мешавем гап мезанем мисол ҳар чизое ҳастае ки гуфтум ки ӯз сирое ҳастае ки ӯзи ҳар хел футболист шидагие ки меояд мегӯяд ки мара 10 000 сомон тем бия мегӯяд мара 15 000 сомон тем оле ки агар тим дар пеши худ вазифа гузоштагӣ бошад ки мо бояд чемпион шавем мо бояд хуб шав гирем бале лекин як саволи дигар ҳаминҷа пайдо мешавад ака ғайрат чаро бозингарон аз як мавсим зиёдтар дар равшан намеистанд ин ҳар мавсим саволи хуб ҷавобша метавонам ҳозир ҳар мавсим масалан шумо ҳайта нав мекунед қариб 70-80% 90% ина чаро ҳамин гуна аст сабабаш дар чи аст барое ки дар шаҳри куло ҳама вақт як чизе аст ки мухлис дора 18-20 ҳазор мухлис фақат давид мекунад яъне давление фишор бурдан дар кор ғолиб яъне бозингаро намеистанд бозингаро қувват намекунанд бисёраш аммо чихе бахшиш чихе шумо худтон ҳар мураббӣ ҳам қувват намекунад лекин ман бо баъзе бозингарон ҳамин саволро дода будам ки масалан шумо бозингари хуб ак намегӯям ки ҳастанд шумо бозингари хуб равшан аз рӯи вазъи молиявиаш бад нест агар гӯем ҳоло баъд аз истиқлол дуюмин даста аст хато намекунем чаро намеистед мегӯянд ки каме проблемаҳои дохилӣ ҳаст мо намехоҳем истем ман баъд дигар саволам надодам нагуфтам чи аст ман надодам ки проблема чи аст проблема молиявӣ аст ё проблемаи масалан директор аст ё ки масалан мураббӣ аст нагуфтам ман ина дами барномаи шумо ина дил хоҳам ки ман хел сарпарастонро гуфта будам сарпарастонам бо мо ҳамин савола дода будам ки чаро ҳамин бозингарон наместанд ман гуфтам ки агар дил хоҳам ҳамин чиз дар бораи ма боша ман ина тайёрам ки аз саф гуфтам ягон кас биёд ҷои ма дар кор кунам не ки гуфтам мара сир кунена
стадионда қалаура ягон чиз бимонем. Барои чӣ? дар дохили клуб бошед. Барои чӣ? Барои ки вақте ки одаме ки меяд ҷои мода кор мекунад, зур кор кунад, як ҳафта кор мекунад. чаро? Хай бо ин чизои худша дора. Махфӣ Баъд аст? бо мегӯяд ки баъд биё бо худат кор кун мақсади гап. Не ки ман нарушод мегӯм, мақсади гап ягон ҷои пӯшидааш нестай. Як бозингари пайдо шава бигӯяд ки бия, бигӯяд ки ҳамин директори клуб суми мара хӯрд, маоши мара хӯрд, мара контракт мана дод. бале. Як кас пайдо шава биё менақаши гап зан. Ака хайра. О мешава бахшиш мешава ки ҷои пӯшидааш нест, мо рушод мегӯем. Мо ҳақ дорем. Вақте ки спонсор мора мегӯяд ки шумо чемпион мешавед, мо мегӯем мешавем. Маош чанд сум мегӯяд бозингар, мегӯем мисол 20,000 30,000. Хоб вақте ки мо договормона мекунем пешаю, мо мегӯем ки ту розӣ ҳастӣ, ина ту мара условия мунди ки 20,000 сомон, ман мегӯям майлаш. Вақте ки мо ҳам штраф мекунем, хафа нашавем. Мо ҳам ҳақ дорем. Дар баробари мо штраф мекунем, дар баробари мо спонсорон моро штраф мекунанд. Мо бояд бикунем ра штраф. Мешава чӣ ба намешава? Мо мегӯем ки 3 бозиро бурдай, 2 бозиша ина премияш мисол наметавонад. баъд аз ғалабаҳо премия ҳар ғалабае ки мешавад дар равшани клуб, ман рушод мегӯям, дар равшани клуб паст 1000 сомон мегиранд, пешаш 20-25,000 сомон премияни дар як соат мегиранд. барои як бозингар? Барои як бозингар. 25,000 сомон барои як бозингар. Моз бегӯм ки бозии Истиқлол Равшан вақте ки суперҷом шид, соли гузашта. на соли гузашта ман даромадам дар утоқи ливозкунӣ, гуфтам ки бачаҳо, хоб суперҷом як чизе ҳаст ки чизе ки зарур бигем нест. бале. Як ҷомаи хай да хазинаи клуб меистад. бале. Лекин ман як гап мегӯм, агар ман шуморо ихтиёрбахтит кунам ки бигем ки чанд сум хитом премия бонем, чанд сум ҳам барои бурд мехоҳем, гап занем, ҳамаш хапай. Гритсенко гуфт 10,000 сомон. гуфтам қабул, 10,000 сомон, 10,000 сомон дига ма 20,000 сомон бибаред бигиред. Не ки набурден ма яъне 20,000 сомон дар умум даст. дар як барои як одам, барои як одам, барои як нафар. шумо дили бурда кардед барои як одам 10,000 сомон. вақте ки яъне шумо бовар доштед ки Равшан шояд ғалаба намекунад. не ма боварӣ доштем ки мо ғалаба мекунем. Не мо ин чизо аст, мо дар бозиҳои АФК ки соли гузашта бозӣ кардем, 15,000 сомон, 20,000 сомон мемондем, ғалаба мекардан. Вақте ки гуфтӣ медиҳӣ тамом. бозии Истиқлол Равшан чанд рӯз пеш чӣ қадар премия монда будед барои пирӯзӣ? Хуб буд, бад набуд. Пули аз хуб буд. суперҷом дида хубтар буд? Аз суперҷом хубтар набуд, не хуб буд. ба ҳар сад хуб буд. Хуб буд, мақсад хуб буд. барои мусовӣ ҳам гузошта буд? Не, барои мусовӣ мо намегузорем. фақат барои пирӯзӣ. бо чӣ хеле ки мегӯм мо кам хоҳиш ҳамисоро набарем. мо бори якум боре ки мо ягон директор ғайрат намекунад гап занад. чанд сум монӣ, чанд сум маош мегиранд. барое ки вақте ки дар экран гап мезанӣ, баъд фақат ҳисоб мекунанд, сумои футболистора ҳисоб мекунанд ки ин қадар маош мегирад, чӣ ба ҳисоб мекунанд, чӣ ба барои ҳамин хай ман бори якумай гап зистам, барои ҳамин марам қар мекунам, марам ғазабам меояд ки барои ки вақте ки мо маоши калон метем, баъд бояд талаб кунем, бояд мо бо дар контракт омагия штраф мекунӣ, шаб хоб намекунад. дар рак надора мо мебинем ки вақте ки интернет иштагия соат 2 шабда мо намефаҳмем. дуруст. ака хайрат, шумо танқидро агар асос дошта бошад чӣ хел қабул мекунед? Ман чизе ҳастай бигам, бале ман ҳама чиза гузаштам. ман баъзе саволҳо метавонам шояд ин провокатсионӣ бошад барои шумо, лекин ман медонам ки шумо ҷавоб метаҳед барое ки шумо аз дигар роҳбарони клубҳо фарқатон ҳамин аст ки рӯшхуд гап мезанед. барои ҳамин ман чанд суол дорам. шумо чаро дар бозиҳо бисёртар дашном медиҳед? рост ё баъдан боз мураббиро ҳам то ҷое шавад мураббии тими ё мураббии тими ҳарифа? не мураббии тими худатон. не ман мураббии тими хидмат не ҳақорат намекунеду хуб пасту баланд меоред. не як чиз аст, ман як чиз мегӯм, ман за ҳақорат даст намекашам, барое ки мо ҳам асабем, мо ҳам одамем, мо ҳам мақсад меом ку якум дараҷа мухлис коми мегӯяд бия дар мухлис дар клуб кор кунад, мухлисои клуб бойдуданро нағз намебинанд, фақат мехоҳад ғолиб биёд. барои ҳамин дар сари мо фишор мешава, мо мегем, мо чандин боро дар телевизион дар прямои эфиро ҳам овозои мо ҳамагист ки ҳақорат кардем, барое ки хай талабот ҳами аст.
оз яқорат дар назари мо тоҷико хай не шумо агар ҳақорат кунед мухлисо ором мешаванд. не мухлисоро мо ҳақорат намекунем, мо футболистои худмон ҳақорат мекунем. хуб як суоли дигар, яъне аз ин чиз даст намекашед шумо? даст намекашам. ҳақорат кардан мегиред? не даст мекашам. ҳар боз ягон бозӣ мешавад ки хай ҳақорат мекунем, аки бе ҳақорат намешавад. хай мо ягон ҳақорати мисол намекунем ки дар ягон чизи дигаш бирасем, мо ҳам хичам ягон дуруст. як суоли дигар, акнун намедонам ин саволро ҷавоб метиҳед, чаро ба кори мураббӣ дахолат мекунед? хоб ин 100%. не дуруст, ман аз боло чанд бор мушоҳида кардам ки шумо ишора мекунед ки ин бозингар иваз карда шавад, ин бозингар иваз карда шавад, ё ина чӣ ба дароварди савол метинам. хоб ира ман мегум ира барои чӣ? агар ози ман мегум ҷавоб шавад. ман ягон бор дар кори ягон мураббӣ дахолат накардам. кадом мураббӣ ки қатъи мо кор карда метавонем бипурсем. як бор ку ман ягон бор гуфтагам ки боборавон ғайратавон фалона. ман ҳамчун вақте ки дар тор мешинам ҳамчун директор не ҳамчун мураббӣ хидма ҳис мекунам, барои асабӣ мешам, мегӯям ки чӣ ба ӯ дуромад, чӣ ба омад, не ки ман сари мураббӣ иҷ вақт ин кадом мураббӣ ки қатъи равшан кор карда боша дилхош мепурсен, мегӯянд ки ягон бор ғайратам хеле ягон бор омада гуфтагия ки фалон бозингара бон, ира бон, ура бон. ман ягон бор ман ҳамчун ранги тренер як бор совет метам, мегӯям ки мисол агар хуб мешид фалон одам бидроя, мо мегӯям дар ихтиёри худат. мураббӣ аз шумо мепурсад барои ҳайата мондан ки ай ман намепурсад. не ай ман намепурсад. ман як бор мегӯям ки бинем ки аз состав дар монда, мисол мега фалон одам мондам. хай ман як мегӯям ки мара гӯш накун, ман як бор мегӯям агар хоҳӣ фалон одам бидроя хубтар мешавад. яъне ин дахолат аст? не дахолат нест. и ҳамчун гуфти чи подсказка мешавад, чи мешавад, барои ки ман пешниҳод ман кор кардем, шумохтон медонен, мисол ман намешавад ки ҳам кори директория кунед ҳам мураббӣ? намешавад, барои ки кор вазбина. масалан Валерий Карпин як вақт дар Спартак ҳам директор буд, ҳам не моро ҳозир моро сарпарастон мегӯянд ки мураббигӣ ки аллакай ман 4 сол шуда аз мураббигӣ биромадам. барои мураббӣ шидан бо аз нав сар кардан бояд мо як варақ бизанам бояд сар қову накунам бикувам. дуруст. хуб як соли дигар боз ҳам вобаста ба ҳамин чизҳо, шумо соли 2012-13 сармураббӣ будед, Маъруф Рустамов ёрдамчӣ буд, Равшан 2 бор чемпион шуд. солҳои тиллои Равшан гӯем хато намекунем, чунки онҷо ҳам рақиби асосии дастаи Равшан ҳам Истиқлол буд, ҳам Регар Тадаст буд ва дастаҳои дигар ҳам буданд. хуб баъдан муносибати шумо бо Маъруф Рустамов ва дигарон чандон хуб нашуд, агар хато накунам. чӣ сабаб шуд, махсусан бо Рустамовҳо? хуб нашуд не, хуб аст. хуб аст, безеб нест. лекин чаро онҳо аз тим рафтанд, якбора рафтанд, мегӯянд ки муносибат ба шумо? хай яка мухлис гуфтан мегирам, хай барои ки ҳамин кори дунё худаш ме вақте ки дар ҷои як кас таъин мешай, сад кини ки ҷуръатай рафиқтай хештай сиравно як чиз мекунад ба худаш ки хай ҷои ма дашидай. ай хел мо ҳозир хубем, ягон ҷои чи нест, бо ҷое ки ҳастай ки мисол мо гапомон гирехта бо чи не ки оз ягон муносибат безеб нест, мо гап мезанем ягон салом алейк рафтуомад ҳаст. вале мо ина дирӯз бо як мусобиқа буд байни мақомотҳои қудратӣ ки дар он ҷо додари Маъруф аз мо бозӣ мекард, бояд ҷоги мо ягон чи надорем. Ҳасан Рустамов? не, Зариф Рустамов. бале. чаро якбора Рустамовҳо аз ҳамин Равшан нопадид шуданд? хай футбол ҳар як чиз, ҳар як кор як чизи хича дорад, як пики хича дорад. бале. мақсади гап мо мехостем ки ҳамин тренери мураббии тими милли тоҷикистон кор кунад, не ки ҳамон результатҳои хуб нишон дод, не ки рафт. ҳамин кори мо хелай, мисол як то чанд кор мекунӣ бо як аз дигар, бо чи ман постоянно дар Равшанам, не бо як аз дигар дар Равшан кор мекунам. дуруст. ин хафа шиданам дар кор нест. дуруст. хуб пеш аз он ки ба суоли обуначиён подписчикҳо гузарем, як суол ҳам додани ҳастам ки мураббии имсолаи Равшан Масъуд Назарзода боқӣ мемонад ё мураббии испанӣ хабарҳо аст ки меояд? садо бисёрай. аввал Черешев буд, бале, баъд испанӣ шид. бале. дар ҳақиқатан бо ин мураббиё мо гуфтугӯ доштем. Не ки ман ҳамчун директор, ман ба ман бошаз мехоҳам ки Али
назарзода беҳтарин мураббӣ бале беҳтарин мураббӣ ман ҳамчун мураббӣ ки ман кор кардим медонам ки беҳтарин мураббӣ ман ҳозир мада ба ман боша ҳозир ман эълон мекунам ки сармураббии Равшани клуб не ки вақте ки Али Назарзодаро мо ба тим даъват кардем мо гуфтем ки вай директори фанӣ буд агар дигар мураббиам биёву директори фанӣ дар тим неста ура мо пеш намекунем суол ҳамин аст ки мураббӣ меояд мураббӣ меояд намеоядаш меояд чӣ хел меояд мақсади гап ҳар мураббое ки мо қашон маслиҳат мекунем гуфтугӯ мекунем контрактҳои бисёр қимат мегӯям ман худам ба зарари худам ҳеҷ вақт кор намекунам агар ман имрӯз барам Жозе Маурino Гвардиоларо биёрам ки мо агар футболбозони хуб надошта бошем айдасти мураббиҳои чӣ намекунем барои ҳамин аввал мо бояд пурқувват кунем вақте ки пурқувват кардем баъд мураббӣ мешавад ин аз ки вобастагӣ дорад аз роҳбарияти даста аз роҳбарияти даста албатта дар якҷоягӣ ҳамкорӣ мекунем гап мезанем мисол шахсан ман розӣ нестам ки мураббӣ биёяд не ки хай то ҳадди ақал местем нигоҳ мекунем чӣ мешавад чӣ намешавад не ки ман боварӣ дорам ки 95% бояд Али Назарзода бояд главный тренер шавад сармураббӣ шавад хуб агар махфӣ набошад мураббии хориҷӣ аст масъуд Назарзода дорои иҷозатномаи про аст чӣ қадар маош мегирад дар Равшан барое ки мураббиёне ки дар дастаҳои Тоҷикистон маош мегиранд қариб 100% махфӣ аст ман як чиз мегӯям ки агар ман намедонам мураббии Истиқлол чанд сом мегирад мураббиёи мо ки дар Равшан кор карданд фарқ мекунад аз мураббиёи дигар тимо маблағаш бисёр аст баам қабем ки маблағи мураббии мо бисёр аст ҳамин Али Назарзодам ҳозир як хел маблағе мегирад ки ҳозир мураббии Тоҷикистонам намегиранд тоҷико тақрибан чӣ қадар хай намегиранд не ки агар мо ки ҳозир сармураббӣ шава боз зиёд мекунам боз зиёдш мекунам бале хуб бошад биёед ба соли подписчикҳо мегузарем Абубакри Диловар суол додааст барои чӣ ба дастаи Равшан бозингарон аз Бразилия, Молдавия ва дигар давлатҳо мегирем, аммо инҷо меоянд ҳатто як гол зада наметавонанд. Саволи хуб боз мегардем аз Бразилия гирифтем бозингари гирифтем ки мо бо вай шартнома кардем 3 моҳ то моҳи май бозингари хуб буд бозингари бад набуд тим дар як чӣ қарор дошт ки ҳамун вақт ҳамун ғалти мақсад бозиш хуб нарафт не ки ози ҳамун ки тими мо рафта як тими хуби Бразилияда контракт карда ки $7,000 мегирад ҳозир $7,000 яъне айб дар бозингар набуд хай мешавад бозингари хуб буд дар Малайзия буд дар Индонезия буд мақсад бомбардир буд не ки дар Тоҷикистон шумо хато накардед барои гирифтани ӯ хай ман хато накардам просто бозингар бозиш начаспид мегзарем бозингари молдаване ки аст ки мо даъват кардем дар тими Шериф бозӣ кардем дар тими Шериф ҳар касам бозӣ намекунад дар тими миллишон то ё хато накунам ё 20 ё 23 бозӣ кардем бозингари хуб буд бозишам нарафт хуб як каси дигар суол мекунад Абубакр Каримов то он вақте ки 70% бозингарони Равшан аз худи шаҳри клуб нашаванд ҳеҷ вақт Равшан чемпион намешавад бозингарони клубро тарбия кунед рост гапи хуб гапи зур рост мегӯям бозингарони клубро тарбия кардан дастари ман нест мураббиёе ки ҳаста кор мекунанд бозингар тарбия кунанд дар дасти мо бутан мо ба тим имрӯз ина як кас биёяд бигӯяд ки ина ман ина бозингари зуру ман клубо ман Равшан бозӣ мекунам ку ҳамун ки ман ина бигирам як бозингаре ки хубе ки ҳаст Муҳаммадҷон Раимфай хитон дидесем ки ина бозӣ дорад хуб бозӣ дорад баъд аз он ки дар хуб бозӣ нав хуб бозӣ шидааст даврои аввал дуюм сеюм бозӣ хуб нишон намедод метарсем ки боз соли оянда Истиқлол нагирад ба ҳайати худ шартномаи чанд сола доред шартномаи як сола дорам ман фикр мекунам ки Истиқлол намедонам ки баъди ҳамин бозие ки Лига Чемпион бозӣ кунем боварӣ дорам ки ягон тимои беранаи Тоҷикистон меравад хуб як каси дигар менависад Мусаввир барои чӣ имсол дар Равшан бозингарони легионер кам аст бозингар легионер кам нест бозингар легионер бисёр аст мо даъват кардем дар баробари ҳамаи корон мо ҳам муддаоим мо ҳам хато мекунем мо ҳам ҳақ дорем ки хато кунем маълиш мо имсол хато ҳам бигем хато кардем хай интихоби бозингарон фикр мекунам ки хато ка бошад хато ҳам нака бошад фикр мекунам ки хай бозии созишон надод айнан ҳамин гуна як савол мешавад аз ҷониби Бахтовар Каримов барои чӣ Равшан дар интихоби футболбозони хориҷӣ хато мекунад
доимо кайка доимо намедонам ҳам хеле савол намистан ки имсол равшан ба ҳар сурат бозингароне ки соли гузашта шумо гирифтед ахи Тоҳир Муъминов сармарбӣ бисёр бозигари хуб буданд Айдан Окран Муваненго ҳамаи оное ки аз равшан ба дигар тимҳо рафтанд равшан барои ҳамин бозингарои хориҷӣ як трамплин аст кадоме ки омадааст рафтааст дар равшан агар $1000 гуфта бошад дар дигар ҷо рафтагӣ $4-5,000 мегирад барои ҳамин мақсад мо бозингарои хубам ҷалб мекунем хуб буд дар равшан хуб як каси дигар менависад ҳамон саволе ки ман болотар додам директори муҳтарами равшан чаро дар ҳолате ки каме эҳсосотӣ мешавад аввалин коре ки мекунед дашном додани доварон аст хаяка ира ҳеҷ кас ҳама ин мо як чизе ки дашмон ҳама вақт дашмон мекунӣ бо мо бобо шумо моро нафсар медонем дамо ки моро нафсар ҳамун доваруе ки моро медонад мо ҳамун замон фаромӯш мекунем яъне ки чизе ки буд дар майдон мемонад хуб Амриддин Ҷонов менависад дар пеш Лигаи Чемпионов аст ягон сармураббӣ ё бозингарони маҳораташон баланд намегирад ки моро то ба финал барад оё нақшаи равшан чи аст дар Лигаи Қаҳрамонон албатта нақшаи равшан ҳама вақт мо чӣ хеле бошем агар тимдам ҳеҷ кас набоша мо мегӯем чемпион мешем барои мо чӣ хеле ки барои мураббӣ савол додӣ саволо гузашт рафт мо бозингарои хубро даъват кардем аллакай чанд нафаре ки аз дигар мамлакатҳо мо 6 июл дар Екатеринбург ки Русия як мусобиқаи бигем ранги бозии рафиқона мешавад 4 даста иштирок мекунад мо иштирок мекунем дар ҳамҷо ҳамворо месанҷем хоб баъд аз он рост ба Баҳористон мерем бо 12 рӯза ба тамрино бо иҷо бозингаро даъват мекунем ма фикр мекунем ки бозингарои хубро даъват кардистем аз бозингарони Тоҷикистон не ай Тоҷикистон ҳам ҳаст мози дар тим аллакай Салам Ашурмамадовро даъват кардем куҷо буд ин Салам Ашурмамадов дар чихел хитон дар Португалия бозӣ мекард 2014 баъдан ба Медиа Лигаи Россия бозӣ мекард мо даъват кардем дар тим ҳоло дар тим ҳаст аллакай имрӯз рӯзи якум тамриша иштирок кард ва бо чанд тоҷиконе ҳастанд ки дар Медиа Лига бозӣ мекунанд тоҷикои навз мо оро даъват карда истодаем агар гапомон тоғри бигирад мо даста даъватш мекунем бале хуб Раҳматуллоев менависад чаро бо бозингарони равшани клуб шартномаи кӯтоҳмуддат ба имзо мерасонед ҷавоб вира додем ягон футболист намеяд ки 2-3 сола контракт намекунад ози ҳама 1 сол контракт мекунад мегӯям мебинем ягона одаме ки контракт 2 сола кардиёз дар тим Гритсенко аст 2 сола шартнома дорад бале Саид Муъмин менависад Тоҳир Муъминовро мураббии равшан таъин кунед хоҳиш аз шумо чаро Тоҳир хуб ин сола ин пешниҳод кардиянд суол ҳамин аст боз ки чаро Тоҳир Муъминов баъд аз мавсими гузашта рафт мураббии хуб буд натиҷаҳо хуб буданд агар мухлис боша мухлиси равшан боша агар дар ёдшон боша вақте ки бои Ренгамердиев мураббӣ буд мо натиҷаи баъдишон дидем дуюм ҷо гирифтем бале мухлисо гуфтанд ки пеш кунем ин хоҳиши мухлисо буд хоб аставка дод рафт 4 давр монда буд то анҷоми мавсим вақте Тоҳирҷон Муъминов ома буд бозӣ кардем задем Истиқлолро 3 бор задем Африкада бозӣ кардем бо як натиҷаи хубам нишон додем ҳамуҷа мухлисо буданд ки пеш кунем Тоҳир Муъминова ин намешавад ба ҳар сурат мухлисон ба кори даста чаро дахолат мекунанд албатта бояд дахолат накунанд вале баъзе мухлисо ҳастанд ки мегӯяд мо ҳақ дорем состава мо бояд мо бонем состава не ман медонам мумкин нест не ки баъзе мухлисо ҳастанд ки мегӯяд ки мо бояд бигӯем ки фалон одам бозӣ кунад бояд ҳамон бозӣ кунад мо мухлисем чӣ мегӯяд дигар ҳеҷ хаб мекунӣ мераи дигар мухлисони азиз аз мухлисони равшан хоҳиш мекунем шояд як дастаи дигар созам дастаи мухлисо бошад марҳамат сарпарастӣ кунад худи мухлисо рақиби равшан мешавад хуб як каси дигар нависад Самандар барои чӣ Холмурод Назаров ин мавсим капитан нест сабабаш дар чӣ бошад албатта ҳар мураббӣ ки меояд дар тим мураббӣ мебинад ки кадоми арзанда аст барои ҳамин капитан интихоб мекунад хуб саҳифаи ҷаҳони футболи тоҷик менависад ки дар даста барои трансферҳо ҷавобгар аст барои легионерҳое ки меоянд дар мартабаи футболзони маҳаллӣ бозӣ мекунанд ки ҷавобгар аст барои трансферҳои даста худи шумо трансфери масалан бо бозингарон шартнома мекунед даъват худи шумо чаро шумо мудири масалан скаут надоред дар равшан мо равшан
шумо чанд вазифаро агар хато накунам иҷро мекунед? не мо фақат вазифаи директориро иҷро не мекунем. директори клуб ҳастед, директори варзиши ҳам аслан ҳамин корҳо директори варзишӣ мо дар мешавад. оянда дорем нақша ки директори варзиши хуб гирем, эълон мекунем ки директори варзиши хуб мегирем. намешавад ман ҳуҷҷатумо пешниҳод кунам? мешавад чӣ бане мешавад чӣ бане ва мо ҳамон одаме боша ки ҷавобгӯ боша майлиш. саломат бошед. Хуб, умид абдуллаев менависанд чӣ сабаб аст ки дар чемпионат танҳо Истиқлол чемпион мешавад, наход ки ҳамаро тарафи молиявӣ ҳал мекунад? албатта аввал якм молиявиро ҳал мекунад, ягон ҷои пушида нест, молия ҳал мекунад. дуюм ҳачи ба Истиқлол тими пурқувватае. агар хел бигирем Истиқлол ягона тими ҳастае ки беруни Тоҷикистон муаррифӣ мекунад Тоҷикистони Истиқлолае, барое ки ҳамаи чизош 100% ҷавобгӯае. барои ҳамин чӣ хеле ки гуфтем ҳеҷ каса намегӯяд ки чемпион нашавад. марҳамат бозӣ ки чемпион шавад. бале. Хуб, як каси дигар менависад Самариддин чаро Маъруф Рустамовро ки Равшанро 2 маротиба чемпион кард сармураббии Равшан намемонед? сармураббӣ мемонем, агар бихоҳ мемонем, не ки Маъруф Рустамов агар мефоридаш сармураббӣ дар дил хокамандо сармураббӣ кор мекард. яъне намехоҳад кор кардан? ман намедонам, не ки албатта намехоҳад. бале. Маъруф Рустамов агар хато накунам дар мактаби ҷумҳурии маҳорати оливар Челси мураббӣ шуда фаъолият мекунад. агар одам ин ҳози мара бугун бу кор кунам, ягон ҷо мураббӣ кор мекунам. бале. ҳар кас худаш. бале. Амирҷон менависад ки бозиҳои Африка Лигаи Қаҳрамонҳоро дар назар дорад, дар клуб мегузаранд? албатта мо нақшаву ҳамаи чизмон ғайрата ҳамаи чизмон барои ҳамин аст. ҳамине ки дар клуб гузарем, барои чӣ қамос. уман ҳоло вақте ки майдони хонагӣ пешниҳод мешавад, шумо кадом майдонро пешниҳод кардед? майдони Равшан клуба. ба Африка клуб арена, бале. пешниҳод кард? клуб арена. қабул кардан? аки қабул карданаз мо як камбудӣ дорем ки бояд мо допинг контрол ҳуҷра 4 ҳуҷра бояд мо тайёр кунем то 20 июн. надорад худи дар не дора. Бале. мо бояд таъмир кунем тамом ҳама қадар мешавад таъмин кард? чӣ бане фақат таъмир кунанд дар меҳмонхона чӣ? меҳмонхона ҳаст дар клуб, барои доварон отдельни аст, барои тимо. Бале. аз клуб фикр мекунам як 10-15 километр дуртар аст, ба монанди Боғористон аст. бале. ба ҳар соат хуб аст. хуб аст, бале. хуб, ҷаббор Каримов навистааст аз даста чиро интизор шавем дар ин мавсим? агар мухлис боша ҳама вақт бояд дар бохт бурди Равшан бояд сабр куна, ҳар як чиз вақти худша дора. хоб фақат сабр куна, мухлисӣ куна. хуб, суоли подписчикам ба анҷом расид ва чанд соли худро ҳам мехоҳем бидиҳем. Равшан дар кадом сол ҳамчун дастаи профессионал ман дар назар дорам ки дастае ки чӣ тавре ки мо медонем, шумо директори клуб ҳастед, масалан Равшан директори варзишӣ надорад, директори скаутҳо надорад, хуб академия надорад аслан. хуб, намедонам мактаби футболи кӯдакон Аросони Равшан ҳаст ё на? не ин чизҳо надорад. ба ҳар соат ҳамин чизҳо кай пайдо мешавад ва Равшан ҳадиақал ман бо ҳама эҳтиром ба Равшан масалан воқеан ҳам Истиқлол аз ин ҷиҳат хеле бартарӣ дорад, чунки ҳамаи ҳамон талаботҳое ки ҳаст дар футбол Истиқлол дорад. дар Равшан кай мешавад ҳамин чиз? дар Равшан Истиқлол як бо мегӯем сар Истиқлол не истиқлол тими аст ки тими пурқуввате бо мегӯем ки муаррифӣ мекунад Тоҷикистона. бале. барои ҳамин истиқлол тими пурқуввате мо ҳози чизое ҳастае ки мо аллакай академияро сохтанашро сар кардем. дар худи клуб? дар худи клуб академияшро сар кардем. хоб дигар чизҳое ҳастае ки мо ҳамаи чиза ҳамаи ҳами чизмона барои футболистҳо кардистем. мақсади гап чизое ҳастае ки бо ҷое ҳастае ки маблағ намерасад. бале. мо сарпарастам дорем. бале. хоб ҳукумати шаҳри клубам моро дастгирӣ мекунад. ҳоло дастгирӣ карда истодам? хеле. чаро Равшан барои як мавсим сарпарасти шарики расмӣ надорад? вақте ки масалан дорем шарики расмӣ Ҳоҷи Шариф ҳаст. ҳаст. Ҳоҷи Шариф танҳо як сарпараст? сарпараст мо Ҳоҷи Шариф ҳар таи 3 сол аст. соли 2012-13 сарпарастӣ мекард. ака ғайрат як чизи дигар ки ҳоло дар асри 21 пеш аз ҳама дар клубҳо барои муаррифии клуб боз маркетинг нақши асосӣ дорад. чаро дар Равшан ин чиз амал намекунад? маркетинг бо мегардем сари маблағ. не вақте ки масалан шумо агар корманди ё менеҷери маркетингӣ гирифтед,
вай масалан дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар масалан сомонаҳо дар дигар ҷойҳо муаррифӣ мекунад Равшан, баъдан сарпараст пайдо мешавад. Шояд мо мекунем, мо сарпарастонро ҳам даъват мекунем. Сарпарастое ҳастанд, меоянд мода сарпарастӣ мекунанд. Ба як мисол моро мега ки мо шуморо сарпарастӣ кунем. Я маблағе ки маблағи кам метиҳанд. вақте ки маблағи кам медиҳанд, чӣ кориш кунемро? намешавад. ози ман як чиза мегӯм, хандоварай. Як сарпараст мада нав занг зад, мега ки ма дар майдон биём, дар майдони чӣ ма ами рекламо банерома бизанам. мегӯм чанд сум метиҳӣ? мега ки 1500 сомон. 1500 сомон дар як сол. охир ман гуфтам ами 1500 сомон ҳар рӯзи бозӣ ман мухлисоро метам. дуруст. шумо барои мухлисо ҳам масраф мекунед? албатта ма барои мухлисо, барои омаданашон ба ҳамавақт хати мухлисо ҳастам. мухлисое ки Равшанро медонанд, дар ҳама шикаст рех, дар ҳама чизо қачон ҳастанд. мухлисое ки ба бозиҳои Равшан мераванд, масалан ба Хуҷанд, ба Иста Равшан, аз кадом ҳисоб мераванд? ҳисоби Хуҷанд меравад, бо ҳастае ки мо ҳам дастгирӣ мекунем. яъне дастгирӣ мо ҳам мекунед? бо дастгирӣ мо ҳам ҳаст. бисёр хуб. ҳамин бозии Истиқлол бо Равшан нишон дод ки воқеан ҳам мухлисони дастаи Равшан сарсупурдаи тим ҳастанд. Аслан ҳоло директори фан-клуб дорад мухлисони Равшан? мо дорем. ба ҳар сурат ман фикр мекунам бояд хубтару беҳтар карда шавад, чунки як замоне Шӯҳрат Шонов буд, агар хато накунам, директори фан-клуби даста, бисёр дар сатҳи баланд ҳам буд. Аммо проблема ҳоло Равшан гимни худро надорад, дуруст? Равшан гимни худро дорад. аллакай мо гимни худро агар чӣ боша, мо чанд қашдас қапидем истодем. шоираи Раимҷон гимни клуба аллакай гимни Равшанро нависондагӣ тайёр кардааст ва он кас хоҳиш кард ки ами гимна фақат Шабнами Суроя бихонад. бисёр оли. вақте ки як овозхони бисёр маъруф аз як минтақаст, мо пешниҳод кардем. аммо чаро Зафарча не? Зафарча дигар хел бихоҳад гимн ака гимн аст. духтар хона хубтар аст. барои мо Шабнамро пешниҳод кардем. Шабнам оз дидистай мақсад як гимн аст ки бисёр гимни хуб аст. ман фикр мекунам ки вақте ки Шабнам бо бихонаш ҳама да маъқул мешавад. барои ҳамин Шабнамам не нагуфт. мо партофтем музикара мебинам, мехонам. خب تشکر زیاد. خب در فرجام چی گفتنی هستید به بیننده هایی که عین حال ما رو تماشا کرده ایستادند و خودتون میکنیم که نشرهای همیشگی برنامه پری لایف در یوتیوب پخش میشود و میتونید تماشا کنید. چی گفتنی هستید؟ در فرجام چی میگم؟ فقط من چی میگم که مخلصای روشن رحمت کلام که دسته را مخلصی میکنین، با ما هستین. مخلصای هستی که ای پدری مده کلام ای سالایی که ما فوتبال میکنم دیگرها فوتبال میکنن توزیع مخلصی میکنن. همه ما در مخلصای در رحمت مخلصای روشن بهترین مخلص در دنیا هم بگیم خطا نمیکنیم. بهترین مخلصن، بهترین مخلصن. وقتی که بازی که در کلوب و استقلال شد 18-20 هزار آدم بود، میتونستن که با میدان بدرویان بعد یعنی خیلی کار نه که ما گفتیم که مخلصا اون چیزی که نیست در کار نیست ما را گوش میکنن. بله البته ندارمدن مخلصان هم تا یک اندازه خوب است. خوب است وقتی که عصبانی میشه عصبانی میشه هیچ کس خچ قاپیدن نمیتونه. به هر صورت به هر صورت من باور دارم که مخلصان روشن فرهنگ و ادب خیلی بلند دارن و همه چیز رو رعایت میکنن، چون که در فوتبال معاصر فکر میکنم این چیزها اگر انجام شود این به نفع روشن نمیشود. برای همین ما بخشش یک چیز اونجا مشاهده کردم که وقتی که همین بازی هم خیلی شد بسیار گیزلگی ما هم کردیم، خیلی بعد سنی دوباره مخلصا هم کردن. باید هم خیلی ایستادم، هم خیلی زیق بودم، خیلی مشاهده کردم که با چند مخلصی پیدا شد. سنی دوباره گفت که دوباره هر چند گفت بازی را جزیره هم که باشی بیا بریم خونه مونده باشی یا پیلاچه مهمانداری کنیم. این از اون گواهی میدهد که مردمی کلوب شهر همیشه مردم مهمان‌نواز هستند. بله برای ما اما وقت برای مخلصا سری تعظیم میکنیم که مخلصا هستن ما هستیم. اگر نه مخلصون نباشه فوتبال برای کیه؟ بله درست است. خب بعد از بازی با دوار شما روبرو شدید؟ من روبرو شدم. چی گفتن؟ هیچی چیزی که ما گفتیم که جریمه 11 بود، گفت که این خیلی دیگه گپی زیاد نزدیم. گفتیم رحمت کلام بیستین مخلصا بدرویم بروند بعد شما با اجرای ختم ریم دیگه هیچ تمام. سلامت باشید. یک صحبتی بسیار آزاد شد. عرض سپاس میکنیم برای شما که دعوت ما رو پذیرفتید و با برنامه پری لایف آمدید و امیدوار هستم که روشن امسال در لیگ قهرمان‌های دوی آسیا نتیجه خوب نشان میدهد و همه اکنون گوش به قیمت اون هستند که روشن حداقل
як бор аз марҳилаи гурӯҳӣ ба даври дигар рухат гирад. ин на танҳо бурди як равшан бурди футболи тоҷикистон мешавад ва мо бовар дорем. ва бинандаи азиз, ҳамаи шуморо ба рӯзи ваҳдати миллӣ табрик мекунем ва ҳамеша сулҳ дар тоҷикистон пойдор бошад. ва мо албатта боз ҳам суҳбатҳои футболии худро бо дастаҳо, бо бозингарон, бо роҳбарони дастаҳо идома диҳем дар барномаҳои баъдӣ. ва меҳмони барномаи мо директори клуби футболи Равшан Ғайраталӣ Мираҳмедов қарор доштанд. хуш омадед ба барнома бори дигар. як тӯҳфаи ночиз ҳам гӯем хато намекунем аз ҷониби ширкати Паримаш Тоҷикистон ба шумо тақдим мешавад. мо ҳам тӯҳфа овардем. ташаккури зиёд. мо ҳам тӯҳфа овардем. саломат бошед. бо фикр накунед ки бобур омад дудесам ба гӯяд ки равшан бага не ба ҳар сар ин ба директори барномаҳо Паримаш, бале, барои директори барномаҳо либоси равшан аст, либоси хонагӣ аст ки ин хеле либоси ки фирмени равшан. хоб ин пироҳан аз ҷониби дастаи Равшан ба барномаи мо тӯҳфа мешавад. ба ҳар сурат ин ба директори Паримаш тӯҳфа мешавад ки албатта имкон фароҳам оварданд то суҳбати мо ҳам дар сатҳи баланд баргузор шавад. сипос аз шумо ва барор мехоҳем ба дастаи Равшан ба шумо дар оянда ва ғалабаҳои даста ро интизор ҳастем. муваффақу сарбаланд бошед. саломат бошед.